ҳаракати поезд аз Душанбе-Маскав барқарор гашт. Пас аз 6 соли ҳаракати қатораҳо дар масири Душанбе-Маскав-Душанбе рӯзи 21 июн аз нав барқарор мешавад. дар ин бора Вазорати нақлиёт хабар додааст. Тибқи иттилои ин ниҳод нархи билети қатораи Душанбе-Маскав барои 21 июн дар купе 3713 сомонӣ ва дар вагони умумӣ бошад 2617 сомониро ташкил медиҳад. Сафар дар ин масир тақрибан 4 шабонарӯз давом хоҳад кард. қатора рӯзи якшанбе яъне 21 июн соати 3:25 субҳ ба вақти маҳаллӣ аз Душанбе ҳаракат карда, рӯзи 24 июн соати 22:08 ба вақти Маскав ба истгоҳи роҳи оҳани Павалецкий ин шаҳр хоҳад расид. дар бозгашт қатора рӯзи 25 июн соати 6:05 субҳ ба вақти Маскав ҳаракат карда, рӯзи 29 июн соати 2:48 субҳ ба вақти маҳаллӣ ба шаҳри Душанбе мерасад. ҳамин тавр ҳафтаи 2 маротиба қатора аз Душанбе ба Маскав ҳаракат карда, мусофиронро ба пойтахти Русия мебарад ва аз он ҷо ба шаҳри Душанбе меорад. мехоҳед бе пешпардохт пули хонаро ҳар моҳ кам-кам дода соҳиби манзили зебои замонавӣ шавед? пас манзили орзуҳоятонро аз Paradise World ҷустуҷӯ кунед. шумо метавонед пули хонаро ҳар моҳ кам-кам мисли иҷора пулӣ пардохт намуда, дар муддати кӯтоҳ соҳиби манзили шахсии худ гардед. суроғаи мо: шаҳри Душанбе, кӯчаҳои Рӯдаки 4 ва Карамов 4. телефонҳо барои тамос: +992 907 261 000 ва +992 175 0505 05.